خوش gördük, خوش گرفتید. форуми якуми ҷавонон пештар дар ҷумҳурии ӯзбекистон баргузор гардида буд ки дар он ҷавонони зиёд аз озарбойҷон иштирок карда буданд. Ин дафъа форуми дуюми ҷавонони ӯзбекистон ва озарбойҷонро шаҳри Боку, пойтахти озарбойҷон мезбонӣ мекунад. дар дораи форум тадбирҳо ва чорабиниҳои фарҳангӣ, мулоқотҳо ва вохӯриҳои ҷавонони ду кишвар ташкил мегардад ки ҳадафи асосии он таҳкими риштаҳои дӯстӣ байни ду кишвар, хоса байни ҷавонони мо ва омӯзонидани таърих ва анъанаҳои халқҳоямон ба насли ҷавон мебошад. дар форуми мазкур аз ноҳияи Сов сарвари ҷавонони маҳаллии Сари Канда Ҳаидбой Ҳасанов низ иштирок дорад. Ozarbayjon va O'zbekiston yoshlari o'rtasida ikkinchi yoshlar forumi bo'lib o'tmoqda. Bugun O'zbekiston delegatsiyasi bilan birgalikda Ozarbayjonning Baku shahriga keldik. Bu yerda albatta yoshlar siyosati doirasida amalga oshirilayotgan islohotlarda o'zaro tajriba almashish hamda hamkorlikni yangi bosqichga olib chiqish maqsadida yoshlar bilan uchrashuv o'tkazilmoqda. дар дораи форум ҷуз тадбирҳо ва чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ ва мулоқоту вохӯриҳои ҷавонони ду кишвар, имзо кардани меморандумҳои ҳамкорӣ байни ташкилотҳои вобаста ба ҷавонони ду мамлакат ва сайёҳат ба як қатор шаҳрҳои таърихии кишвар низ дар назар дошта шудааст. мо дар барномаҳои оянда низ аз ҷараёни форуми дуюми ҷавонони Ӯзбекистон ва Озарбойҷон ба шумо гузориш хоҳем дод. метавон гуфт ки форуми мазкур барои табодули таҷриба дар соҳаи сиёсати ҷавонон, таҳкими дӯстӣ ва ба сатҳи сифатан нав баровардани ҳамкорӣ хизмат хоҳад кард.